ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, ба канали мо меҳмонони нав пайваст шуданд ва мехостам дар бораи каналамон, дар бораи оиламон камтар маълумот диҳам. тамошобинони азиз, ман 8 фарзанд дорам. 4 фарзанди ман рӯз ҳастанд ва 4 фарзандам фарзандони биологии ман. барои чӣ фарзандони рӯсро ба фарзандӣ қабул кардам? Барои он ки ин кӯдаконро ман мешинохтам ва барои ман фарқ надорад. Ҳама кӯдак як кӯдак аст. Рус бошад, тоҷик бошад, ӯзбек бошад, қирғиз бошад, фарқ надорад. Ҳама кӯдак як кӯдак аст. Ва боз ба як комментарии дигар ҳозир ҷавоб мегӯям. як зан ана ҳамин хел навиштан, ба ҳар ҳол аз аккаунташон ному насаби зан буд ва ман ба шумо чунин ҷавоб гуфтаниям. аз истеъмол кардани маргарин одам мусалмону номусалмон намешавад. хоҳари гиромӣ, маргарини ҳалол ҳозир ҳама ҷо пур аст. ҳар як гипермаркет, ҳар як супермаркетҳо маргарини ҳалол ҳам доранд. ҳозир ҳамин хел замона шудагӣ ки ҳамаи чиза метавонӣ дархост намоӣ. дӯстони азиз, влогамонро давом медиҳем ва ба чӣ хотир ман ҳамин наворҳои тобистон будагиро мондаам? Барои он ки барои фарқията бинед ки дар зимистон чӣ хел ҳавлиҳо пур аз барф мешавад ва тобистон бибинед чӣ хел ҳама ҷо гулу гулзор. ба ҳамин хотир барои як рӯҳияти шуморо баланд кардан ҳамин наворҳоро гузоштам. дар влоги имрӯза тамошобинон, бисёр як хоҳар хоҳиш карданд ки ман наворҳоро аз тӯи Рустам гузорам. дар охири влог мебинед наворҳо аз тӯи Рустам аст ва пеш аз комментария навиштан илтимос бисёр фикр кунед, комментариҳои безеб нанависед, барои он ки дар тӯи мо ҳам русҳо буданд, ҳам тоҷикҳо, ҳамаи миллат, ҳам азербойҷонҳо. тӯи ин хел интернационалӣ шуд ба хотири он ки мо дар Россия зиндагӣ мекунем. тӯй дар Россия гузаштагӣ буд. онҳое ки комментарияҳои хуб менависанд, дуоҳои нек навистанд дар ҳаққи фарзандони ман, дар ҳаққи оилаи мо, аз ҳамаатон сипосгузор ҳастам. инҷо бошад, хоҳарони азиз, яке аз ҳамкорони ман барои ман ҳамин хел тӯҳфа равон кардааст. ҳозир якҷоя распаковка мекунем ва онҳое ки намедонанд, ман дар ширкати Фаберлик кор ва фаъолият мекунам. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, марҳамат, ба командаи мо якҷоя кор мекунем. касе ки аз 11 феврал ба командаи мо регистратсия мешавад, якум шагашро мегузарад, аз тарафи ман 500 рубли русӣ тӯҳфа гузаронида мешавад ва касе ки аз Тоҷикистон регистратсия мешавад, 50 сомон аз тарафи ман ба карташ гузаронида мешавад. Слушайте, это что такое? духтарои азиз, ман 2 сол боз дар ширкати Фаберлик кор мекунам ва касе ки коркарданӣ ҳаст дар командаи мо, марҳамат, ҳамин рӯз нависед. аз 11 феврал новичокое ки ба командаи мо пайваст мешаванд, 500 рубли аз тарафи ман тӯҳфа равон карда мешавад ё ки ба карташ гузаронида мешавад. марҳамат, биёед, якҷоя кор мекунем. ҳамин буд, духтарои азиз, тӯҳфаи ман аз тарафи ҳамкори ман. акнун влогамонро давом медиҳем. инҷо бошад, ман рассольник омода кардам барои хӯроки нисфирӯзӣ. барои якум бошад рассольник, барои дуюм бошад ана ҳамин хел як хӯроки тоҷикӣ омода кардам. мош кати, лӯбиё кати. беҳад фарзандонам дӯст медоранд. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзамонро ба охир мерасонем. ба ҳамаатон ташаккури зиёд аз якояки шумо миннатдор ҳастам барои дуоҳои некатон, барои комментарияҳои хубатон, барои дастгириятон. ва акнун давоми тӯйро тамошо кунед. дар давоми влог тӯйро мемонам, тамошо кунед.
بشنوم از دور آوازی را من فدای ناز بالینی پیم من گدای ناز شیرینی پیم من فدای ناز بالینی پیم من گدای ناز شیرینی پیم
Gaz gaz. دومات به خاطر آنکه حیات مینبعدهشان شیرین‌تر از شهد و شکر باشد، شیرین‌تر از همین خاک باشد. Можно крикнуть? در قلب دل شهجام‌ها، در گوش دل پیغام‌ها، شیرین‌تر از شهد و شکر، حیات مینبعده عروس داماد باشد. عاشق شده ای دل تنهایت مبارک زنجیری جنون ای دل در پایت مبارک عاشق شده ای دل غمهایت مبارک سفر کردم